Девушка, вы серьезно? Пожалуйста! ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, хоҳарони меҳрабон, рӯзи саиди ҷумъа бар шумо муборак бошад. дӯстон, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. барои пурра дидани видеоролик дар комментария ссилкаи телеграм-канали худро закрипит кардаги ҳастем. марҳамат бидоред, тамошо кунед. бародаро ва хоҳаро, ҳатман дар видео лайк монед, то ки дигар бародарҳо ҳам айнан хусусан аммо бародарое ки дар ғарибӣ ҳастанд огоҳ шаванд. бародарҷоное ки шумо дар Россия ҳамчун дар Яндекс такси кор мекунед, такси ҳастед, эҳтиёт бошед ки шуморо ба ҳамин хел ҳолатҳо наафтонанд, зеро ки пастава, яъне ки тӯҳмат кардаистанд. ҳама бародарое ки имрӯз ба ин ҳол афтодаанд айнан бародарои ҷумҳурии Ӯзбекистон ва видеоҳое кардаистанд ки духтарои рус нисбати ҳамон муҳоҷирое ки аз Осиёи Миёна ҳастанд кор кардаистанд ва ҳамонҳо тӯҳмат кардаистанд. ба хотири ин шумо чӣ кор мекунед? ҳатман дар ҳамо мошинҳои худтон як видеокамера бигзоред ки ҳам камераи дарона бошад, ҳам камераи беруна. ин бар хотири ҳамо самазашта мегӯянд, ба хотири худтона зашта карда битонед. нагузоред ки ҳақ ва ҳуқуқи шуморо ҳамин хел беадабо поймол кунад. имрӯз бинед ки духтарои рус, албатта инҳо чисти рус нестанд, яъне ки аз ҳар минтақаи ҳамун Россия омада, аз ҳамон миллати мисол тоҷику ӯзбек пул кандестанд. ин якум варианте ки шумо бояд барои худтон чӣ кунед? Эҳтиёт шуда видеокамераи дохила ва беруна бигзоред. баъзеҳо мегӯянд ту мега метарсӣ ки видеокамера. Не, ҳисоби тарс нест. шумо дар як рӯз 20 нафар мақсад одам мегиред. ҳамон 19 тиш одами хуба, як тиш одами ҳарром мебирояд. ҳамон 19 одами хуба ки мисол шумо кор кардед, ҳақтона гирифтед, як оқипадар меяв шуморо ба ҳамин хел ҳолатҳо меафтонад. барои ҳамин бародарое ки дар ғарибӣ ҳастед, эҳтиёт бошед ва хусусан ҳамон таксиҳое ки таксӣ кор мекунед, эҳтиёт бошед ки ба ҳамин хел положения наафтед ва шуморо мақсад меҳнатҳои шуморо насузонад. шумо меҳнат кардаистед, бояд худтона худтон зашта кунед. худо нигаҳбонтон. интизори наворҳои нав бошед ва шумо хабар медиҳед.